Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Аз ҳузури шумо хеле шуд ҳастам. Ана дӯстони азиз, бинед имрӯза видеои мода бо якчанд намуд паплин мешава. Ина марҳамат, анами намуд паплино но ваяй сорти нағз шай, сифати нағзтар шай. Либоси ино 120 сомонӣ, 110 сомонӣ. Ина бинед аз бо арзоношам шумода нишон метиҳам. Касоеда ки маъқулай марҳамат метавона ки интихоб карда баъд ба мо занг зана. На марҳамат иёшам ҳамин нархай 110 сом, 120 сом. Сангчош тозаяй 3D сангчоян. Ина ваёш гулошч хеле ки меган. Марҳамат касое ки мехоҳанд тамошо кунанд. ҳозир ҳаминҷа ҳамин намуд паплино се нарх доранд. озима шумода мефаҳмонам. инош 110-120 сомон бошанд. ина давомиша бинед. анаи навистагиё дигарошам ҳамин нарханд. на павасатиё баданавак ирдако сери сиё дораву дигар. ҳозир бо нархи арзонтарша ман пешниҳод мекунам. тамошо кунед дӯстони азиз. анаи рӯпаро бинед. ин гулмайдаҳову ини дигарош 75 сомиян. баъд анаи намуд инам санг дорад вале санги тоза нестай. ино 75 сомонанд дӯстони азиз. тигр ҳозир тигро дига хел ваёям ҳаст, дига хел гулош ҳам ҳаст. шумода нишон метим. ана рӯбаруро ки дидестед ино 75 сомонаям. ҳозир бо аз ин дам арзонтарош ҳаст. ман пешниҳоди шумо мегардонам. анамҷа бинед дӯстони азиз. анамино ҳамаш вай доранд, ду сорт доранд. 120 сомона дорану баъд ана ин намудо бо 75 сомона доранд. ана ино 75 сомона боша. баъд дӯстони азиз аз ҳамино агар шумо вай гиред бисёр гиред бо бенигин 55 сомона доранд 3 метраш. ҳамаям ёе ки ман нишон додистам 3 метрша дар назар дорам нархоша. ина марҳамат ино 75 сомониян. анаминое ки ҳамаша ин поён да ман нишон додистам 75 сомониян. барое ки нигино ё дигартаре сифатшам аз 120 сомоно камакак фарқ мекунад. ана бинед аз ин намудшам ҳаст. рангош се ранг дора. аз ин ранги гули адрас боренай. хулоса анам хе гулло дора. 75 сомон 3 метрш. бори дигар такрор мекунам. бо як чизи дигар дӯстони азиз, бенигин агар касе гира бисёртар, мисол 3 метрш 55 сомонӣ. амаям ёе ки ман ҳозир шумода нишон додистам и дар якум дарвозаи корвон тарафи пажарка фурӯхта мешава, тарафи обтовӣ. набинед чӣ гулош хушрӯй. дӯстони азиз, бисёриё дар бораи рулон мара пурсида буданд ки ҳамин паплин рулонош чанд сумай. на марҳамат бибинед. ин ҳамин паплино рулон кати 200 гуфтестам 330 сомонӣ агар аз мо бихаред рулон 330 сомон. и паплинои сифати нағз, паплини ғавсай, тунук нест. марҳамат ина тамошо кунед. бинед и сифати хубаш 330 сомонай 25 метрай. марҳамат 25 метра тон ҳисоб кунед ку чанд либос меброя чихе мешава. анамино ҳамаш янамо паплинои ваян дӯстони азиз. паплиное ки мисол 55 сомонан метр 3 метрш бенигина. агар рулон гиред рулонош
330 сомон. Ана ин шабине чӣ хушрӯя. И доинг баринаин неким доинг нест. Доинго рулонош аз 500 сомон болояй. Бенигинша. Бенигинаш ҳами аз 500 сомон болояй доинга. А и боша 330 сомон. Чӣ хеле гуфтам сифати нағзаш. И кана ки бад нест. марҳамат тамошо кунед, бинед ва касое ки рулон мехара марҳамат нависед. дар инҷа инчунин ана ина муд паплино ҳастай дӯстони азиз. вишивка задагиай паплинои нағз. ино дубайски неста. ин нусхаҳои паплинои дубайски. нусхаҳош ино хитоиям. ёям амхе поянош вишивка задагиай. либосош 150 сомониай дӯстони азиз. ина касое ки харидор ҳастай марҳамат биёед корвон 1-12 тарафи оптовӣ. ана и кабутоша бинед чӣ хушрӯи кабутош. ана ина мудшам 3 метраш 150 сомон либосош. нозмашмода кабутша нишон метим, сиёша нишон метим. ина ба мақбул шид анами кабутош бисёртар. ина тамошо кунед. касе ки хоҳишмандай мустақилона метавона омада худаш аз анамин вай харидорӣ куна. аз корвон харидорӣ куна. рангошон ҳар хела ҳастанд. ана инҷа дӯстони азиз бо ҳаст. ана ин намуд ваю сетичниёи навромад. ҳамашонам хе ваяй ришта-риштаяй. И материалои нав. як вақт амино паплинишам буд. ҳозир ё сетичниян, яъне чихолкати. нархошон инора 550 сомони як либосош. рангои ҳархела доранд. ина кадом ранге ки ба шумо мақбулай метавонед ки интихоб кунед дӯстони азиз. баъдан омада харидорӣ кунед. зарчам хушрӯай, сиёша бинед чӣ хушрӯай. чӣ ки гуфтам бисёр ҳам рангҳои дилкаш, рангҳои зебо доранд. ай зарча бинед. аз наздик бо майра видеора чӣ кардам пеш кардам ки нақстарак бо тамошо кунед. ина ин байношта боша бо нигин дора бинед. ҳаманам хе вай дора шол дора ҳам нигина дора як рядош. иҷода бо инчунин ана ина муд паплино ҳастай дӯстони азиз. касое ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд марҳамат корвон биёед. тарафи вай тарафи пажарка тарафи оптова 1-12 1 намино фурӯхта мешава. и паплино 180 сомони тозаош. анамхе кори дастӣ кардагиан ёра. тозаш 180 сомон. марҳамат ино бо вайошам ҳаст. 120 сомонашам ба фикрам аз ино ҳаст. вале ҳозир мабошаш мода сифати нақстарша пешниҳод кардистам ки кори дастӣ гузарондагиам. 180 сомон либосош. иям бисёр рангҳои хушрӯи дилкаши зебо дорад. баъд ана ин намудша бинед. инам амияй нархош 180 сомона. иш ваяй ҳамиёе ки озир ман нишон додам ҳамаш паплинан. иш боша паплини камакак ғавстаракай. набинед. иҷаям ҳамаш анамхе кори дастӣ кардагиам. нигинча доранд. ана ин сиёша хостам шумода бо пурратар нишон тиям ки бубинед. дӯстони азиз боз як анаймин намуд материалои дубайскира мехоҳам сетичниёра шумода нишон тиям. бисёрам хушрӯанд. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меоям. ино 600 сомон 500 сомон либосош
бинед чӣ қадар рангҳои хушрӯ дорад, гулҳои нағз доранд. баъд бисёри ино кори дастиянд. марҳамат чӣ холкати ино нархошон ҳамихе 500 сум 600 сум. ҳами турдоро бо арзоношам буд. Ма видеои пешинамда ҳами турдорои 150 сумаям нишон додагиям, 200-250 сумаям нишон додагиям. касое ки мехоҳанд тамошо кардан, марҳамат видеои пешинаи муро як бор назар карда тамошо кунед уҷада ва интихоб кунед. дӯстони азиз, баъдан метавонед ки аз унҷа ҳамин баёша суроғатша гирифта омада харидорӣ кунед. ино боша 500 сомонӣ. бисёрам хушрӯ. боварӣ дорам ки писанди шумо мегардад. ана тамошобинони азиз, имрӯза видео дама кӯшиш кардам камакак дар бораи материалҳои янамин корвон ба шумо маълумот диҳам. ози боша иҷа дохили бозорай. ма бо мерам якчанд видеои дигар аз поён мекунам. инуш боша дар видеоҳои оянда баъдан пешниҳоди шумо мегардонам. хулоса дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед. то видеоҳои оянда моро интизор бошед. хайр тамошобинони азиз.